алайкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза мехоҳам ба шумо тарзи бофтани як намуд мӯйбандаки кӯдаконаро нишон диҳам, ки бофтанаш бисёр осон аст ва барои бофтан ман аз ана ҳамин тавр риштаи нисбатан ғафстар ва симаки бофандагии 2,5 миллиметра истифода мебарам. Бофтанро аз сар мекунем ва ана ҳамин тавр, чун ҳар вақта қисми зиёди риштаро дар ангуштамон тов дода, қисми камашро дар ин ангуштамон тов дода ва занҷир мебофем ана ҳамин тавр. шумо дарозии мӯйбандакро чӣ қадаре ки хоҳед, яъне чанд сантиметре ки хоҳед, ҳамон миқдор метавонед занҷирро дарозтар гиред. Масалан, ман барои кӯдаки хурд ки мебофам 50 дона занҷир мебофам. Шумо агар барои кӯдакони калонтар агар бофед, метавонед 60-70, яъне то 80 занҷир бофед, яъне барои дарозтар шиданаш. ҳамин хел то охир 50 дона занҷир мебофам. Боз давомашро ба шумо нишон медиҳам. Ба фосила мебофем. Ба фосила, яъне ана ҳамин тавр симаки бофандагиро як маротиба гирди ришта тоб дода, ва сурохие ки дар бараш ҳаст, ана ҳамин қисм як маротиба мебофем. Риштаро мебарорем, ду маротибаи дигар дуто мебарорем ана ҳамин тавр. Боз ҳамин хел такрор мекунем то охир. Ҳамин хел ба фосила мебофем. Симаки бофандагиро тоб дода, дар сурохи дар бараш андохта, аз ду ришта як маротиба ва аз ду риштаи дигар як маротибаи дигар мебарорем. Боз нишон медиҳам. ин қисмро то охири занҷири бофтамон ҳамин тавр ба фосила бофта тамом мекунем. бофта тамом кардам. Акнун бофтамонро ин тараф, яъне тоб медиҳем, дуто занҷир мегирем,
симаки бофандагиро тоб дода ба фосила бофтанро давом медиҳем. Асlan ҳамин қисми бофта ки ҳаст, аз байни ҳамон симаки бофанда мебарорем. Яъне мисли петараҷ хеле дар занҷир мебофтем, дар байни занҷир меандохтем. Инро низ ба монанди занҷир, ин ки қисми занҷир аст, яъне аз байнаш андохта мебарорем ва ба фосила мебофем. Ду маротиба мебарорем, яъне аз ду ришта як бор ва аз ду риштаи дигаи як бор. тарзи бофтани ин мӯйбандак бисёр осон аст. Яъне як тарз танҳо мебофем. Пас аз як тарз бофтан, ҳамон қисмҳое ки бояд пайваст кунем, ҳамон қисмҳоро пайваст мекунем, худаш шакли мӯйбандакро мегирад. Ин қисмро низ то охир ба фосила мебофем ва ҳамин тавр боз 5-6 қатори дигар мебофем. Яъне чӣ хеле ки гуфтам, агар хоҳед дарозиву бари мӯйбандак дароз ояд, паҳмтар, калонтар ояд, шумо метавонед ки миқдори бофтаҳои худро зиёдтар кунед. Ва ман ки барои мӯи кӯдаки хурдсол бофта истодам, ба ҳамин хотир ҳам занҷирамро кам мебофам, ҳам ин қисме ки ба фосила бофта истодам, ин қисмро низ ғайр аз ин дутое ки ҳозир бофта истодам, боз 4-5 қатори дигар мебофам. Ба фикрам кифоя аст. шумо метавонед 10 қатор бофед, 12 қатор бофед, паҳмтар меояд. ман то охир инашро бофта тамом мекунам. боз тарзи пайваст кардан, духтани мӯйбандакро ба шумо нишон медиҳам. ана михел бофта тамом кардам. ғафсияш ана миқдор шуд, ҳамагӣ 6 ё 7 қатор шуд. дарозияш низ ана мин қадар. акнун инро медузем. ду тарафашро ана ҳамин тавр бонда медузем. пас аз духта тамом кардан, ягон намуд нигина ё ин ки ягон намуд ороишотҳоро худатон хоҳед барои зеботар шуданаш дар ҳамин қисми байн часпонед. ҳар тавре, яъне ба худатон маъқул бошад, метавонед ҳамон тавр қисми байнашро ороиш диҳед. ин қисми байнаш якчанд намуд тарз часпонда мешавад. боз дигар намуд тарзҳояшро дар навбаҳои оянда худо хоста бошад ба шумо нишон медиҳам. ва ин қисме ки ба фосила бофтем, дигар тарзҳо низ бофта мешавад. муҳимаш ин аст ки ҳар тарзе ки мо бофем, шакли ҳамон мӯйбандак як намуд меояд. ҳамин тавр навори имрӯзаи мо ба охир расид. мӯйбандаки мо тамом шуд. агар навори мо ба шумо писанд омада бошад, пас лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. То наворҳои оянда дар амони худо бошед. хайр.